дасти кам ду бонки Русия чунин тарҳи пардохтро роҳандозӣ карданд. Туркия инчунин дар Куба ва Таиланд фармоиш диҳанд ва ба ҳамин хотир гуфтаи блогерое ки дар Россия ҳастанд ва пускай гап зананд. Вақте мара як кас савол метиҳад оиди патент ё оиди регистратсия ё оиди гражданства, ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Тамошобинони азизу гироми қадр, ҳатман видеоро то охирша тамошо кунед. Бародарони азизу гироми қадр, фаромӯш накунед ки мо рӯзи финали конкурса рӯзи 12 октябр мондем. Нафарҳое ки мехоҳем билет харидорӣ кунед, билет ҳастаи ҳозирам. Ба 500 рубл 5 дона билет, ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем. ин ҳамин номераи ватсапе ки дар рӯи экран ҳаст. Дар ҳамин номери ватсап картаи Сбербанк ҳастад. Карта ба номи Муис Хуршедович меброяд. Сумтона партоен чектона дар ҳамин ватсап равон кунед. Фаромӯш накунед ки мо то рӯзи 12 билет намефурӯшем. 3-4 рӯз пешаи 12 стоп билет меброрем. Ба ҳамин хотир бидроен ҳаракат кунед, шансаи даст надода бахтона санҷида билет бихаред. Конкурс ҳамагӣ 74 дона приз дорад. 10 нафари билети бисёр мехарад, призои иловагӣ дорад. Як ахбороти нав хостем ба маълумоти ҳамаи шумо бирасонем ва баъдан ба комментарияҳо ҷавоб гардонем. боварӣ дорам ки ахбороти имрӯза як хушхабар барои мардуми Тоҷикистон бигем хато намекунем. Пардохт бо QR-код дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби бонкҳои Русия дастрас шуд. Муштариён аллакай метавонанд бо истифода аз QR-код дар Тоҷикистон, Узбекистон, Туркия, инчунин дар Куба ва Таиланд харидашонро пардохт кунанд. Бонкҳои Русия тавассути низоми пардохти фаврӣ дар Тоҷикистон пардохтҳо аз тариқи QR-кодро роҳандозӣ карданд. Дар ин бора Бонки Марказии Русия хабар додааст. Гуфта мешавад ки дасти кам 2 бонки Русия чунин тарҳи пардохтро роҳандозӣ карданд ва 5 бонки дигар ин механизмро озмоиш мекунанд. Фаромӯш накунед, ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистоне ки дар Россия қарор дорем ва картаҳои российски дорем, приложениёшон дар телефонтон установка кардагиай, аз инҷа пас шумо метавонед ки бо ана ҳамон приложениёе ки российски ҳастай дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба монанди кортҳои миллии хидмон ана ҳамон картаҳоро истифода бубаред. Ин гуна набудак ва ин қарори ҳукумати Федератсияи Русия ҳамин рӯз тасдиқ шуд ва ба имзо расид. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон 2 бонки маҳаллии Федератсияи Русия QR-кодҳои худша аз инҷа пас метавонад ки истифода бубарад. Гуфта мешавад ки барои пардохт танҳо QR-кодро скрин кардан лозим буда, сипас тасдиқи амалиёт зарур меояд. Иттилоъ дод Бонки Марказии Федератсияи Русия. ҳамин тариқ муштариён метавонанд аллакай амалиётро дар ҷумҳурии Тоҷикистон, Узбекистон, Туркия, инчунин дар Куба ва Таиланд фармоиш диҳанд. Давлатҳое ки мо номбар кардем, ҳар нафаре ки картаҳои российски дорад ва ана ҳамон приложениёш дар телефонош ҳастай, дар ҳамин давлатҳое ки мо номбар кардем, дар мағозаҳош, дар ресторанҳо, умуман дар ҳар ҷое ки QR-код вуҷуд дорад, метавонанд ки истифода бубаранд. хитон медонед нағз ки ин чиз пештар набуд ва инам яке аз функсияҳои хуб мебошад барои кори мардама осон кардан. Тамошобинони азизу гироми қадр, ин ахбороти нава мо ба маълумоти шумо расонидем. Акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. доруҳои табобатӣ аз ширкати Шифофармо, доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда, инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар ва инчунин доруҳо барои қувваи мардро зиёд кардан ва ногуфта намонад ҳиҷомаи бепул барои занҳо ва мардҳо. рақамҳо барои зан ва мард дар рӯи экран. ҳатман муроҷиат кунед. Як кас нависонда ассалому алайкум акай Сормон созӣ. Ман 25 августа 27 сола шудам. Мара хизмат мебаранд. Нафарҳое ки 27 сола шуден пир карден алакай аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастем. Азик нависонда акай Сормон як ҷурам айзанаш ҷудо шуд. ӯ да хона карда метияд ё не пешакӣ раҳмат. дар ҳолате ки зан ва шавҳар ҷудо мешаванд, агар ки фарзанд дошта бошанд, ба хотири ана ҳамон фарзанд зан ҳақ ва ҳуқуқ дорад ки худша дар хонаи мард маскун кунад. ФТ нависонда бародар дар вақти хизмат гос экзамен биспорӣ. диплома бигири хизмат яксола мешава ё ин ки не. ба хоҳиши худам рафтагием хизмат. Ягон совет битен. вақте ки шумо донишҷӯ ҳастед ва мисол гос экзамена меспорен диплом мегирен, дар ин ҳолат агар ба хизмати ҳарбӣ биравен 1 сол хизмат мекунед. як каси дигар нависонда яка писароро мебаранд хизмат ё ин ки не.
нафарҳое ки як фарзанд мебошанд ба хизмати ҳарбӣ даъват намешаванд. бародарони азизу гиромиқадр, ин ҳамин нафарҳое ки шумо маро тамошо кардастен, бо диққат як бор гӯш кунед. ман хостам ки дар як мавзӯъ фикри ақидаи хидмат гап занам ва баён бикунам. ин дар видеоҳои мо тааллуқ ҳам надошта боша, лекин ман мехоҳам нафарҳое ки маро тамошо мекунанд, ман барои ҳамао фикри ақидама баён кунам. яъне ки дина як ҳолат чид, як кас дар ватсапи корӣ нависондае ки шумо дар коверотон суратҳои муҳоҷироро намонед ва шумо дар бораи муҳоҷиро гап назанед. умуман чизе қонун ҳаст, чизе фармон ҳаст, чизе қарор ҳаст, дар ҳамин бораҳо гап назанед. ба чӣ хотир? Ба хотире ки гуфтаи шумо дар Россия қарор надоред ва ба ҳамин хотир гуфтаи блогерое ки дар Россия ҳастанд ва пускай гап зананд. ман як чӣ гуфтаним ва фикри ақидаи хидмат баён карданим. ман ягон каса пас заданӣ нестам ва ягон каса гапи ганда гуфтанӣ нестам. тӯли 6 сол мешавад ки ман дар YouTube видео мекунам. ягон маротибаи оли нашидае ки ман против ягон кас видео кунам, ягон блогера пас бизанам ё ягон нафара гапи қабеҳ бугум. ин хеле тарбия дар мо нестае ва ин кора ман ҳеҷ вақтам намекунам, чунки айби як каса гуфтан кори хуб нестае. ба ин рӯзо ҳамаи мо шумо ягон айб дорем, лекин дар мавзӯи ана ҳамун гапи ҳамун бародармон ва бо дар поёни гапаш гашт гуфт ки ту видеои фалон блогера тамошо намекунӣ, гуфтра чӣ хел таҳқир мекуна, то што ту гапҳои ноҳақ гап мезанӣ. гуфт акноми ӯ блогера намегирам, ман блогера мегум ки ман ягон кас дар кор надорам, ягон каса ҳичи гуфтанӣ нестам ва ҳеҷ вақт гуфтагирам нестам. баъд ман дуромадам канали ҳамун блогере ки номша гирифт. хеле блогер дар Россия қарор дорад, каму беш видео мекунад. ман як чӣ гуфтаним ки ман ҳар чизе ки видео мекунам, ҳар чизе ки гап мезанам, тибқи қонун гап мезанам, тибқи кодексҳои Россия гап мезанам, тибқи кодексҳои ҷумҳурии Тоҷикистон гап мезанам. ҳар як сухани ман аз чорчӯбаи қонун берун нестае. мисол мегирем, агар ман кӯчагӣ намегирам, ай кӯча чизе дидам ҳамро видео кунам гап занам. вақте мара як кас савол метиҳад, оиди патент ё оиди регистратсия ё оиди гражданства тибқи қонунгузории Федератсияи Русия чизе ки гуфтагия, ман ҳамун гапа пешниҳод мекунам. ба ҳамин хотир ягон вақт нагирем ки ту аз пеши худат гап мезанӣ, ту гапҳои ноҳақ гап мезанӣ. ман худам ақл дорам, ман ягон вақт ин фикра намекунам ки ман дурӯғ рост бихезам видео кунам. шукри худованд ки 6 сол мешавад ҳамин канал хизмат кардестай барои муҳоҷиро. бисёри нафарҳое ки тамошо мекунанд муҳоҷир ҳастанд, ба ҳамин хотир ман мавзӯъҳоеро пешниҳод мекунам ки ба муҳоҷирот тааллуқ дорад. мисол бо баъзе вақтҳое ҳастае ки қонунҳоеро гап мезанам ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон нав ба имзо мерасанд ё оиди даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ гап мезанам. ба ҳамин хотир ман гуфтанем ки дар хеле коро ягон тадлезид накунем. ҳар касе ки агар ягон фикри ақидаи бад дори нисбати ман, мара дар ватсап нанависонем, дар ватсапи корӣ. ман фикри ягон таи шуморо гӯш намекунам. ман худам ақл дорам чӣ кор кунам, номи видеоро чӣ бимонам, номи ковера чӣ бимонам ё чӣ сурат бимонам. ягон тад мада маълиму маълимагӣ накунем. илтимос мекунам. ин гапа ҳамун нафаре ки агар дар ватсап нависондагия мумкин тамошо кардаиста боша ва бифаҳма. ва як бори дигар мегӯям ки ягон тад кордор наша. ҳар касе ки маъқул нест тамошо накун видеоро. агар шумо мара давид каданӣ бошед ки ман дигар видео накунам, видеокуниро бас мекунам, қасам ба худо кори хато мекунем ва фикри хато мекунем. як кас нависондаи ака ман сардори оила кардам, бисёр равно омада поишка рӯй мекунам, бояд чӣ кор кунам ака? дар ҳолате ки сардори оила кардагӣ ва агар ба номи ту поишка равон кардан, ту ҳамун ҳуҷҷати тасдиқкунандаро мегирӣ ба военкомати ноҳиятон меравӣ ва тахта дар қайди военкомат мемонӣ ки дигар поишка равон накунанд. ҳиллов мемисонда ассалому алайкум, акаҷон мегӯянд ки ба тариқи апаву хоҳар гражданство гирифтана иҷозат метиҳанд. ҳамин гап роста ё ин ки не? ҳозиражда ягон асос надорад ин информатсия. танҳо бо тариқи ҳамсар ва танҳо ба воситаи падар модар метавонед ки асос шаванд шумо паспорт бигиред. ба воситаи акаву додар ё апаву хоҳар ҳозиражда ягон қонун набиромадаe ки паспорт бигиред. як каси дигар нависондаи ака ҳамин телефона кредит бигирӣ. наспори чӣ мешавад? вақте ки шумо аз залатая карона кредит мегиред ё аз ягон ҷои дигар ягон ашё бигем кредит мегиред, дар ҳолати пардохт накардан ҳамин қадар чиза будонед ки ба воситаи ҳалномаи суд пула бозпас мегиранд аз шумо. мисол огоҳитон метиҳанд аввалан як ду бор, вақте ки пардохт накардем баъдан шуморо даъват мекунанд ба мурофиаи судӣ. як каси дигар нависондаи акаи сорбон худо нигаҳбонат бошад. як савол, мо патент надорум, мигратсионӣ дорум, агар буд шава як 20 рӯз бигзара ба Тоҷикистон рам ягон чӣ мешавад? ҳар ҳуҷҷате ки шумо дастрас мекунед, тибқи муҳулати ҳамун ҳуҷҷат шумо қарор бигиред дар Федератсияи Русия.
ҳатто метавонем ки як рӯз ё ду рӯз пеш айбуд чидани ҳамун ҳуҷҷати хитон аз Федератсияи Русия берун бигирем. Як каси дигар нависондаи салом Сорбон бародар, дар бозии шумо ҷоизаҳош чӣ бошад? Дар бозии мо якта Camry, Seat якта дигар BMW F10, якта Kia K5 соли 2022, 6 та путёвка, 4 та телефон аз Сталиниш конвертои пулия. Як каси дигар нависондаи ассалому алайкум акаи Сорбон саволи мара ҷавоб наметин. Мара запретам 3 сола, 2 солош гузашт, дар Россия 1 соли дига мондай. Ма Тоҷикистон рам таможнида ай болои запретам депорт намезанам. Дар ҳолате ки қонунгузории Федератсияи Русия шуморо запрет кардагия истоданда дар ҳамун кишвар, вақте ки шумо намебуроин ва шуморо агар дубора дастгир кунанд, ҳамун муҳлата дубора мисол зиёдтар мекунанд. Агар ки 3 сола бошад, метавонанд ҳамонро 5 сола ё 6 сола кунанд. Амитов нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, ман ҳозир дар Россия қарор дорам. Агар моҳи январ Тоҷикистон рам богаштам, метавонам Россия биём? бале метуни. Агар ки ҳамаи ҳуҷҷатот соз бошад, ягон запрет шида наомада бошӣ, бале метуни. Ҷумъабек нависонда: якама як гӯшам намешнава ва яъни билети нигоҳ накардесам, ғамом наметан. Агар дар ҳақиқат шаҳрванд беморӣ дошта бошад ва яъни билеташ фалшивӣ набошад, не, дар ин ҳолат ӯ яъни билета аннулировать намекунанд. Баъзе ҳолатҳое ҳастанд ки шаҳрвандо яъни билета мехаранд, мисол худшон созанд ва пул метананд ва яъни билет мехаранд. Мисоли гап мегирем, агар ана ҳамин кирдорҳо ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад, ҳамун шахсе ки ба ҳамин кирдор даст мезанад ва ӯ шаҳрванд ба хизмати ҳарбӣ сафарбар карда мешавад. тамошобинони азизу гиромиқадр, видеоро ҷамъбаст мекунем. То наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.